Салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо анаҳамии хеле як сирни палочки тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин ба мо лозим аст сир, маска, 2 дона тухм, кунҷит ва орд. Дар аввал мо сирро гирифта аз тубтарошак аз дандонаҳои калонаш мегузаронем. Баъдан 2 тухм ва 50 грамм маскаро меандозем. Якҷоя мекунем нағзакак. Азбаски сир худаш шуртоқ, барои ҳамин мо намак намекунем. Баъдан орд андохта хамирро тайёр мекунем. дӯстони азиз, хеле хушхӯр аст, ҳатман тайёр кунед. Ба кӯдакҳо хеле писанд омад. ҳамин хел ки хамир тайёр шуд, аз модду зувола шуд, онро гирифта дар пакет меандозему ба муддати 5 дақиқа мегузорем дам гирад. баъд аз он гирифта, азбаски мо аз тубтарошак аз дандонаҳои калон гузарондагем, аҳамият натиҳед, онҳо ҳамаш сир аст. ҳамин хел тунук мекунем, на он қадар тунук. ва бо ҳамин шакл мебурем. Дар тафтон ба муддати 15-20 дақиқа мегузорем. дар болояш каме кунҷут мекунем. бо кунҷут хеле бомазза. касе сирро дӯст медорад, ҳатман тайёр кунед. ва дуюмашро хостем ҳамин хел каме бо ороиш тайёр кунем. кӯдако завқ карда хӯранд гуфтем. ранги сухарик аст. ҳамин хел тайёр шуд. ҳатман тайёр кунед дӯстони азиз. раҳмат барои дастгириҳоятон, барои гапҳои хубатон. раҳмат ки бо мо ҳастед. ҳамин хел тайёр шуд ҳардуяш. ба ҳама иштиҳои таом хайр. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед.